охирин халифаи дини ислом султон Абдулҳамидхон д дар замони ҳукмрониш фармон метавад ки барои осонтар кардан зиёрати Каъба раҳи оҳани Истанбул, Ҳиҷоз, Мадина сохта шавад. Вақте ки раҳи оҳан сохта мешавад, султон Абдулҳамид фармон метавад ки ҳамун линияи раҳи оҳане ки аз шаҳри Мадина мегзара гирифта изолятсия кунед мега. Поездо вақте ки меян беовоз шаванд мега, беовозтар ҳаракат кунанд мега. Султон Абдулҳамидхон мега ки дар уҷа ҳазрати пайғамбар хоҳай ман намехоҳам ки вақте ки поездо ҳаракат мекунад ба ҳаракати ҳамин поездо ҳазрати пайғамбар ноором шавад, нороҳат шавад мега. Барои ҳамин махсус фармон метавад ки раҳи оҳана гирифта рӯпӯш кунед, изолятсия кунед, поездо беовоз шавад мега. ба хотири ҳурмати ҳамин кори кардагиш ҳамин маконе ки султон Абдулҳамидхон хобидагия дар берун линияе ки поезд мегзара, трамвай мегзара, ҳамунҷаро гирифтаган ҳам рӯшноӣ кардаган, ҳам вақте ки трамвай ҳамин наздикиҳо меояд камтар ходша сист мекунанд, ӯ ҳам назар ба дигар стансияҳо беовозтар мешавад. Достои азиз, ай ҳамун светофор, пои светофора дидесен на рӯшанӣ мондагиан, шавда ҳам ё рӯшан мешавад, ай ду тараф мондагиан. Вақте ки поездҳо ҳам меянд, скоростшона камтар сист мекунанд, ҳам беовоз мешаванд, камтар назар ба дигар стансияҳо иҷада беовоз мешаванд. Сабабаш чи аст? Сабаби ҳамин. Дӯстони азиз, дар иҷа халифаи охирини дунёи ислом хобидагиай. Ба хотири ҳамин бузург хобай гуфта ҳамин кора кардагиан.